эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳурии тоҷикистон пас аз дидору гуфтушунидҳо дар брюссел сафари аврупоиашро имрӯз дар Фаронса идома медиҳад. Ин дар ҳолест ки намояндагони мухолифини тоҷик дар баъзе аз шаҳрҳои аврупоӣ ба зидди сафари ӯ гирдиҳамоӣ карданд. Қарор аст эмомалӣ раҳмон бо Эммануэл Макрон президенти Фаронса дидор дошта бошад. мавзӯи калидие ки интизор меравад раҳбари ду кишвар матраҳ конанд вазъи кунунии Афғонистон аст. ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ ин мавзӯъро пайгирӣ кардааст. мумин салом. хуб кадом мавқеъ ё назар дар мавриди Афғонистон Тоҷикистону Фаронсаро бо ҳам мепайвандад? шаҳло Тоҷикистон ва Фаронса аз кишварҳое ҳастанд ки ба зидди эътирофи ҳукумати Толибон дар Афғонистон садо баланд карданд. дақиқ нест ки дидори Раҳмон ва Макрон чӣ барномаҳо дар мавриди Афғонистон дар ин дидор баррасӣ хоҳанд шуд, вале ин маълум аст ки ду кишвар тақрибан назари ҳамсон дар мавриди ҳукумати Толибон доранд. Тоҷикистон борҳо эълон кард ки ҳукумати Толибонро дар шакле ки ҳаст эътироф нахоҳад кард. мақомоти Фаронса низ айни чунин изҳорот доданд. Тоҷикистон аз ҷабҳаи муқовимат бо раҳбарии Аҳмад Масъуд ки дар қиболи Толибон ҳоло дар Афғонистон муқовимат мекунад эълони ҳимоят кардааст. даъвати Эмомалӣ Раҳмон ба Фаронса ҳам пас аз он эълон шуд ки ӯ шадидан аз ҳукумати Толибон ва нодида гирифта шудани ҳаққи тоҷикон дар ҳукумати онҳо интиқод кард. аз ин рӯ ба бовари коршиносон мавзӯи меҳварӣ дар суҳбат бо президенти Фаронса Афғонистон хоҳад буд. ҳатман мақомоти Тоҷикистон ин дидору гуфтушунидҳоро барои таҳкими эътибори раисҷумҳури Тоҷикистон ва дарёфти кӯмакҳои ҳангуфти Аврупо барои нигаҳдории мавҷи эҳтимолии паноҳандагон аз Афғонистон истифода хоҳанд бурд. мумин мухолифони тоҷик низ дар чанд шаҳри Аврупо ба сафари Эмомалӣ Раҳмон эътироз карданд. сабаби аслии эътирози онҳо чӣ аст? бале шаҳло, мухолифони тоҷик аз ҷумла аъзои созмони мамнӯи гурӯҳи 24 ва ҳизби мамнӯи наҳзати исломӣ дар Тоҷикистон дар остонаи сафари Эмомалӣ Раҳмон ба Аврупо аз Иттиҳоди Аврупо ва ҳамчунин раисҷумҳури Фаронса хостанд чанд талаби онҳоро ба Эмомалӣ Раҳмон бирасонанд. мақомоти тоҷик аксари онҳоро ба иттиҳоми терроризм ва ифротгароӣ ҷустуҷӯ мекунанд, вале онҳо ин иттиҳомро нодуруст медонанд ва худро мухолифи ҳукумат меноманд. кумитаи шаҳрвандии наҷоти гаравгонҳо ва зиндониёни сиёсӣ қароргоҳаш дар Полша аз мақомоти аврупоӣ аз ҷумла Макрон хост аз Эмомалӣ Раҳмон озодии мухолифони сиёсиро тақозо кунанд. аз соли 2015 ба ин сӯ Олмону Лаҳистон, Фаронса ва кишварҳои дигари Аврупо садҳо шаҳрванди Тоҷикистонро ҳамчун паноҳҷӯ пазируфтанд. дар миёни онҳо ҷонибдорони ҳизби ҳоло дар кишвар мамнӯи наҳзати исломӣ, гурӯҳи 24, хабарнигорону тоҷирон ва ҳомиёни ҳуқуқ низ ҳастанд. дирӯз мухолифони тоҷик хостанд дар Брюссел эътироз кунанд, вале ба онҳо иҷозат надоданд. имрӯз дар Полша ва Литва теъдоди хурди мухолифон дар назди намояндагиҳои Иттиҳоди Аврупо эътироз карданд. эмомалӣ раҳмон шоми 10 октябр ба Аврупо рафт ва то 14 октябр дар он ҷо хоҳад буд. сипос барои суҳбат.